салом алейкум сони азиз, хуб ҳастед? саломат ҳастед иншоалло. алло баракатонта. сони азиз, ҳамин модаре ки эҳтиёҷ ба кӯмак дорад, мо нав зубор ҷойгӯӣ кардем. сар якта шумо хоҳиш мекунам ки история кунед ва ба дигарон равон кунед, то ки як кӯмаке шава иншоалло. алло баракатонта. Илоҷ дошта бошед бачаҷон, ёрдам кунед. Не шавқовай, не рӯз тафтишида мекардам. духтуро 2 солаи гузондиям ки табобати чизда 600,000 урусӣ гуфтиям. дар хоки потом бумбурум бачаҷоно, ҳичи ҳаракати бихеста надорам. илоҷ дошта бошед 600 гуфтигиям, ёрдам кунед. аз шумо хоҳиш мекунам. Насиба Юсупова 54 69 4000 26 51 52